маросими ҷоизасупории Тарона Music Award шоми 17 декабр дар Кохи Суруш Ҳол, шаҳри Душанбе. 16 овозхони маҳбубтарини соли ҷорӣ тибқи шумораи дархостҳои шунавандагон ҷоиза гирифтанд. ҷоизаи мусиқии Тарона Music Award барои ҳамон сурприз, ки дар давоми сол барои шунавандагони Радиои Азия Плюс маҳбуб гаштанд. Бо ин иқдом мо мехоҳем, ки ҷавонҳо шавқманд шаванд, илҳом гиранд, бештар эҷод кунанд. Ёсамин Давлатова, ки дар соли ахир шӯҳрат пайдо кардааст, мегӯяд, ки ин сол бо чанд таронаи нав, бахусус таронаи Кабутар маҳбуби шунавандаҳо шудааст. Сурудое, ки бисёртар ба мардум писанд омад, аввалаш Кабутар буд. Баъдан як суруди дигар кардам, ки бо номи Ёри Кулобӣ барои мардуми тоҷик. Ногуфта намонад, ҳамашонро дӯст медорам. Мардуми Хатлон, мардуми Рашт, мардуми Суғд. ҷоизаи Тарона Music Award пулӣ нест ва ба овозхонҳои маҳбубтарин танҳо рамзи ин ҷашнвора тақдим мешавад.